Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канал обуна шавед. 80% нафароне ки канали моро тамошо мекунанд, обуна нашида тамошо мекунанд. дӯстон, ҳатман дар канал обуна шавед. Нашуд хона фурӯхтан дар ана ҳамин номерои поёмда муроҷиат кунед. ҳатман кӯмак мерасонем барои фурӯхтани хона. хоб дӯстон, хонаи навбатӣ мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута. ана дӯстон, мактаби хитоӣ тарафи бозори Корвон мақсад. Сайри роҳ да дӯстон, ана ҳам мошини сафед, ана ҳамин тараф хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳозир медорем полни маълумоти пураша медиҳем дӯстон. ассалому алайкум бародарҷон. ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. барои хинки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати анхобара зиёд кардан, бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашад, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. мана ҳозир ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. хоб дӯстон, аростаки хонаи фурӯшӣ, ана роҳ мошинро сеюм хона аз сари роҳ гуфтем ки наздик аст. нав ремонт кардагиян хонара, раҳш асфалт. ҳозир даромада полни маълумоти хонаро медиҳем. то охири видеоро тамошо кунед. нархи навоша мемонем, номерои соҳиби мулка мемонем. дар номеро занг мезанед, маълумоти пуррара соҳиби хона медиҳад бародарон. хоб, хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, 3 сотиқ замин, 6 дар хона. септик аз дӯстон, отопление дорад. хонао ба кирпичи сурх бардошта шудааст. кришаш черепица аз инҷо мебинем. отдельный баъзе комнатаҳо кадаст аст. охири видеода баъд мебинем дӯстон. ҳозир даромада аввал ба даруни хона. ду ошёна плюс подвал дӯстон. хоб, якум ошёна да як холи калон, як картинка 3D, боло ҳам хе натяжной потолок фигура, холи калон аст дӯстон. ду дар хона, як душевой. ҳозир ҳамаша мебинем. аз тарафи дасти рост як кухня аст дӯстон. поло ламинат, ҳамаи комнатҳо батарейка отопление дорад. болош хеле натяжной резиновый потолок. на якум хона общий 170 квадрат аст дӯстон. ҳар ду ошёно беғаз аз подвал, беғаз аз биное ки беруни ҳавлида буданд. як ошёно 170 квадрат, фақат ду ошёнае ки ҳамин бинода мебинем дӯстон. зали калон аст дӯстон. полни наминад баъзе чизоаш кадагӣ нест аст, мақсад ҳамаи чизо ремонт давом дорад. аз тарафи дастчап як санузели калон, ҳам ҳоҷатхона, ҳам душевои берундам ҳаст.
дарунашаш. Ана ин хонаи дуюмгӣ. ҷои батарикомондагӣ батарико мешавад. хуб аз ин тарафро ба подвал азустон ози ба дуюмушона мебароем. ҷои батарика дар калидор. як сплошной натяжной резиновый дар дуюмушона, полный ламинат, обой, 4 дар хона, 2 детский, 2 комнатаи, отдельная дигар. хуб аз сар роҳ медароем. Якум комната, арка ҷои сафка телевизор, як балкони дигар дар даруни хона дӯстон. балкон аз бари бино аст. онҷо мебинем мактаби хитоиё гуфтем ки мактаби миёна аст. инҷо площадкаи мактаби миёна, ҷои боғ, ин тараф боғ шаст. метавонем ки дӯстон аз ин тараф роҳ кунед, аз тарафи боғ ҳам раҳ шавад. ин аз бари бино аст. дуюм комната дар дуюмушона. актриза аз бари хона. дар худа борҳояш хати. ин 2 детский аст дӯстон. ҷои разветка, ҷои телевизор. дуюмги хонаи детский. вообще 4 дар хона дар дуюмушона. дар якумушона 2 дар хона. хоб роста ки чӣ дида мешавад дӯстон, як балкон пеши бино. ҳаволи полни брусчатка. зи рафта ин тарафро ба навор мегирем, полни маълумоти ӯ тарафа медиҳем дӯстон. хуб дар ин ҷо подвал аст, як подвали калон. гуфтем ки дар квадрат ҷо намешад, беғаз аз ин подвал квадрата ҳисоб кардем. як квадрати калон аст. инҷа обой шпаклёфта мешад, тааш полни кафел задагиам. як подвали калон аст. инҷо ҳам сантехника маша кардагиам.
дистанция бари бино стена ҳаст дӯстон. инҷо ҷои агароташ мешавад, масалан ҷои дарахт, инҷо ҷои кат бари хона. инҷо ҷои гараж мешавад дӯстон. рост дарвоза ба ин тараф ҷои гараж. ин ду даре ки мебинем дӯстон, аз як туаш ҳоҷатхона, дигараш душ, айни ҳол ремонт рафта истодааст. ин дар бошад ҷои летни кухни аст дӯстон. инҷо ҷои дедонхона мебошад, аловхона. хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, 3 сотиқ замин, 6 дар хона. Септик аст дӯстон, отопление ҳаст. Байни якум дуюм хона батарейка. Хонаҳо ҳама полаш ламинат, 170 квадрат, танҳо 2 ошёна, беғаз аз подвал ва ин биное ки мебинем дӯстон. нархи ин хона $110,000 амрикоӣ. Хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. Муомила дорад дӯстон. номерои телефон барои тамос 883 300 990. дар ин номерҳо занг мезанед дӯстон. ватсап ҳам дорад. маълумоти пурраро соҳибхона медиҳанд. хоб нашуд реклама дар номерои поёмда занг занед дӯстон. ҳатман барои реклама хона фурӯхтан кӯмак мерасонем. видеоро дастгирӣ кунед, лайк монед, фикру ақидаи худатонро дар комментария нависед. раҳмати калон барои диққат.